Акнун ҷудокори ҷавону умедбахши кишвари мо Сунатулло Мусоев рақобатро бо Бенедек Тот аз Венгрия оғоз кард. Ҳарду дар даври аввал озод буданд. Кӯшишҳои ҳам Сунатулло ҳам рақибаш барои ғолибиятро ба даст овардан аст. Барои Мусоев ин панҷумин иштирокаш дар грандсламҳо мебошад. Ҳаракат аз ҷониби Мусоев. Шумораи иштироки Сунатулло Мусоев нисбат ба рақибаш дар доираи рақобатҳои фасли ҷаҳонӣ ҷудо камтар аст, вале ҳунару маҳорат ва истеъдоди ин чеҳраро дар мусобиқаҳои дохилӣ мо зиёд дидаем ва умед мебандем, ки метавонад ҳунарнамои олӣ нишон диҳад. Инҷо як ҳаракате аз ҷониби Мусоев буд. Ҳаракатҳо дар ҳолати кор дар замин. Мусоев имтиёзи юкоро ба даст меорад ва пешсаф мешавад. Варзишгари мо дар идома ҳам ӯро мебояд, ки ин пешсафиро идома диҳад. Кӯшиши навбатӣ боз ҳам ҳаракати хубе буд аз ҷониби Сунатулло. Боз ҳам талош мекунад. Аз гиребони ҷудогии рақиб хуб доштааст. Навбат Тод ҳам мехост, ки ҳалоки берунаро истифода барад ва Сунатулло барояш имконият нагузошт. Боз ҳам ҳаракатҳои Мусоев хуб аст. Кӯшишҳои ҷудокори мо хуб аст. Шидо барои ҳаракати нодурусташ ба Тот нишон доданд. Кӯшиши навбатӣ боз ҳам дар ҳолати кор дар замин. Сунатулло ҳаракат мекунад. Кӯшишҳояш ба хотири он аст, ки ҳолати ҳастаи комиро ба миён биёрад ва довар ишора мекунад, ки аз нав рақобатро аз маркази майдон идома диҳад. Кӯшишҳои навбатӣ. Боз ҳам як ҳаракати имтиёзовар барои Мусоев. Юкои дуюмро ҳам ба даст меорад. То анҷоми вақт Сунатуллоро мебояд, ки эҳтиёткорона мубориза барад, чун пешсаф аст. Ӯро мебояд, ки ин пешсафиро то ба охир нигоҳ дорад. Камтар аз як дақиқаи дигар паҳлавони мо ба пеш меравад. Боз ҳам ҳаракат мекунанд. Мусоев боз ҳам ба хотири анҷом додани ҳалоки беруна кӯшиш кард. Новобаста аз пешсаф буданаш, кӯшишҳои Суннатулло хуб аст ва ҳаракат карда истодааст, ки боз ҳам усул иҷро кунад ва касби имтиёз дошта бошад. Камфаъолии Бенедикт Тотро довар бону байнобат гирифт, шидои дуюмро барояш нишон дод. 18 сонияи дигар боқӣ мондааст. Рақобат идома меёбад. Лаҳзаҳои поёнии вақт. Шидо барои Суннатулло Мусоев нишон медиҳанд. Ҳеҷ боке нест, вақт ба анҷом мерасад ва бо 2 имтиёзи юко Суннатулло Мусоев дар ин қувваозмоӣ ғолибиятро ба даст меораду ба даври дигар меравад. Бисёр ҳам хуб ҳунарнамоӣ кард ва ҳама ҷудокорони мо дар сабқатҳои аввалинашон тавонистанд, ки ғолибиятро ба даст биёранд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрориро, ки чӣ гуна ҳаракат кард ва дар ду ҳолат имтиёзи юкоро ба даст овард, ки имтиёзҳои ба даст овардааш ӯро ба марҳилаи ҳашякниҳоӣ мебарад. Наворҳои такрориро як бори дигар ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ва мебинем, ки акнун он лаҳзаҳое, ки қаблан чун гуфтем, инҷо ҳам хеле ҳам ибратбахш хоҳанд шуд, чунки ситораи хеле шинохтаи варзиши мо дар самбо, варзишгари хеле намошинои мо Хоҷазода аз роҳи сабқатҳои ифтихории баъдӣ менасиб гардид ва Суннатуллоро мебинем, ки ҳоло дар муқобили боз ҳам намояндаи Аморат, ин варзишгари зархариди қавқозтабори Россия, чӣ корро анҷом дода метавонад. Дар вазни то 81 килограмм ҳам Хоҷазода Беҳрӯз, ҳам Суннатулло Мусоев Тоҷикистонро инҷо муаррифӣ карданд ва Умаровро, чун дар хусуси ин варзишгар каме маълумот ҳам диҳем, агар гӯем, ки бо ҳунар аст, чунин нест, тарсу ҳарос лозим нест. Нишондодҳои оморӣ собит месозанд, ки Суннатулло Мусоев истеъдодаш андаке афзалтар аст аз ҳисоби иштирокаш дар мусобиқоти мухталиф. Ин хуб аст. Аз мавқеъ ё радабандӣ ҳам дар грандсламе, ки ин варзишгар дар Уланбатор июни соли равон баргузор гардид, ба гирифтани ҷои дуюм шарафёб шуд. Дар грандслами шаҳри Тошканд ҳам варзишгари рустабори мунтахаби Аморат ҳамин натиҷаро, чун гуфтем, ки моли худ кард ва оҳиста оҳиста мебинем, ки Суннатулло гуфтаҳои моро тасдиқ мекунад ва рафти сабқатро шиддати дигар медиҳад. Боварӣ дорем, ки ин ҳаяҷонҳо, ин эҳсосотҳои зиёд боз ҳам барои варзишгари мо як натиҷаи хубу беҳро ҳам ба бор хоҳад овард. Ҳоло фурсат ҳаст, 2 дақиқаи дигар. Суннатулло соҳиби як юко шуд. Фақат назорат кардан дар кор, ҳаяҷони бештар фарогир бояд нашавад, чунки варзишгар дар сурати тарсу ҳарос ва ҳаяҷон қувваро аз даст медиҳад, нерӯро гум мекунад, безобита мешавад ва комилан рафти сабқат бале баръакс мегардад, заифтар мешавад. Ҳамин нуқот бояд дар мадди назари худи мураббиёни мо қарор дошта бошад, ки бисёр ҳам бо як боварӣ ё эътимоди алоҳида Баъди оне ки имтиёз мегиранд, дилпурона амал кунанд. Аз рақиб тарсидан лозим нест, чун гуфтем дар ин маврид. Суннатулло ҳоло фурсат дорад. Паҳлавони моро бибинед, ки боз ҳам аз боло қапиданаш бесабаб нест. Ҷуръату тавони ин варзишгар акнун як бори дигар исбот кард, ки ӯ ҳарос надорад, метавонад ба монанди боз ҳам Муҳиддин инҷо хеле ҳамон ғурури тоҷиконаи худро, агар гӯем, ки нишон диҳад, хубтар ва афзалтар аст. Бале, як дақиқаю 22 сонияи дигар, як юко басанда нест, аммо бояд эҳтиёткорона. Агар Суннатуллоро мо бибинем, ки дар раванди ин талош мо то ҷое медонем Ризқиддин Раҷабов пайваст, аммо инҷо бидуни акнун пуштибонӣ аз ҳамватани худ каме вазъият мушкилтар аст. Муҷозот, бале, муҷозот мешавад агар коре ки такрор ёбад, ва Суннатулло бояд худро ҳамчун нафари арзанда ва муваффақ нишон диҳад. Бале, аз боло қапидан хеле хуб аст. Дасти рост, озод будани даст, бибинед ба чӣ оварда мерасонад, ба бенатиҷа хотима ёфтани ҳамлаи варзишгари кабудпӯши тоҷикистонӣ. Шидо акнун ба варзишгари Аморат дода шуд, ки суръати рақобати худро дигар созад ё тезтар кунад. Дақиқаи охирин аст. Назорат кардан дар кор, ки вақт сипарӣ гардад ва имтиёз аз даст надиҳад. Суннатулло бисёр ин корро хуб анҷом дода истодааст. Андаке пассивӣ мекунад, дер аз ҷояш мехезад, каме бо баҳонаҳое ки камарбандро ишора мекунад, ин нуқот бояд набошад. Бо ҷуръатона як имтиёз доред. Аввалин шуда қапидан лозим аст. Қомати, бале, ҳаракати дигарро ҳам Суннатулло бояд бартараф кунад. Вазъиятро боз ҳам Умаров шиддати дигар бахшид. Бисёр ҳам инҷо Умаров пушнокӣ ҳаво доданаш хатар дошт. Ду сонияи дигар фикр мекунам барои паҳлавони мо, 2 сония ҳам хуш пушти сар мегардад ва чунин ҳам шуд. Суннатулло Мусоев, паҳлавони Тоҷикистон, дар даври аввал озод буд ва Мусоев мо як бори дигар ёдовар мешавем, ки як ситораеро шикаст дод, ки он ҳам паҳлавони хеле шӯҳратёри. Дӯстони азиз, акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати Суннатулло, паҳлавони кабудпӯши тоҷикистонӣ дар вазни то 81 килограмм дар марҳилаи, бале, ниманиҳоӣ. Дар марҳилаи чорякниҳоӣ аст. Маъзарат, ки қаблан мо таваҷҷӯҳ кардем дар муқобили ин варзишгаре, ки хеле ҳам бо ҷуръат аввалан қадам ниҳод ва гурҷитабори мунтахаби Аморати Муттаҳидаи Араб. Таталашвили Нигзарӣ. Суннатулло инҷо ҳам хеле бо як ҳаракаташ инҷо имконияти хуб дошт, ки дар муқобили варзишгари 35-солаи мунтахаби Аморат, бузургтарин паҳлавоне, ки имрӯз ба майдон омадааст, Таталашвили, гурҷитабори мунтахаби Аморат. 72 рақобати анҷом додааш албатта мавқеи ин чеҳраро дар миёни беҳтаринҳо дар ҷои нуҳум муайян кардааст ва Суннатулло ҷавонтар аст нисбат ба рақибаш ва ин ҳолат барои имтиёз фикр мекунам хеле мусоид ҳам буд. Довар ҳоло ягон ишорае ҳам накард. Юко шояд баҳогузорӣ гардад. Бале, юко ба паҳлавони гурҷистонӣ дода шуд, ба паҳлавони гурҷитабори Аморат. Бед саҳиҳтараш ҳамин хел муаррифӣ шавад. Акнун инҷо Суннатулло бояд ҷиддитар муносибат кунад ба рафти сабқат. Амали кор дар замин барои паҳлавони мо чандон аҳамияте надорад ё чӣ гунае ки Суннатулло руҷӯъ намекунад ки корро дар ин самт боз ҳам шиддат диҳад ё беҳтар намояд. Ва акнун хеле ҳаракати муносибро дар ин давр варзишгари мо дарёфт. Суннатулло хеле ҳам бо ҷуръатона ҳаяҷони зиёд варзишгари 21-солаи моро фарогир буд ва аз ин нуқтаи назар довар мегӯяд ки шумо ба эҳсосот дода нашавед, оҳиста ва Таталашвили 35-соларо чӣ гуна фиреб дод ва чӣ ҳолате ба амал омад ва Суннатулло аз марҳилаи чорякниҳоӣ натиҷаи беҳтарро моли худ кард ва ба даври ниманиҳоӣ рафт. Акнун дучори шикаст шуд ва акнун Суннатулло Мусоев дар марҳилаи ниманиҳоӣ қарор дорад. Паҳлавони мо Тасуев ва гуфтем ки бори аввал баъди дар солҳои охир албатта имконияти паҳлавонони Россия каме маҳдуд буд ва ин аввалин мусобиқаи маҳсуб меёбад ки зери парчам ва ҳайати мукаммали Россия инҳо ба Абудаби рафтанд ва яке аз ин паҳлавононе ки 23 сол дорад Тасуев Абдулкарим аст. Сафедпӯше ки дар марҳилаи ниманиҳоӣ муқобили Суннатулло Мусоев рақобат дорад. Ҳаросидан лозим нест. Варзишгари мо ҳам аз ҳисоби иштирокаш дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ҳам наврасон ва ҷавонон таҷрибааш хуб ҳаст. Инҷо хеле паҳлавонони арзандаро аз садди роҳаш дур кард ва дар масири муборизаи марҳилаҳои баъдӣ хеле ҳам фаъол ва намуна ҳам буд. Офарин. Дақиқаи дуюми мубориза Суннатулло 21 сол дорад, чун дар хусуси ҳузураш дар мусобиқоти мухталиф гуфтем дар чемпионати Осиё миёни ҷавонон 2 сол пеш медали биринҷӣ гирифт. Дар ҷоми Осиё дар шаҳри Тошканд моҳи аз соли 2024, дар чемпионати Осиёи соли 2024 ва дар Душанбе дар чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон барои медали биринҷӣ мубориза бурд, аммо дар 3 мусобиқаи муаррифӣ шуда муваффақ нашуд, ҷои панҷумро гирифт ва хеле ҳаракати хубро инҷо ҳам метавонист ки бо муваффақона анҷом диҳад ё лоақал имтиёзи юко гирад. Талоши паҳлавонон акнун дар марҳилаи ниманиҳоӣ шиддаташ чандон диданӣ нест. Ой, як вазъияти мураккабтарро бояд Суннатулло бартараф кунад. Суннатулло инро бояд бартараф кунад. Аммо як лаҳзае ки хеле худро дифоъ кард ва то охирин лаҳза муҳофизат карда натавонист. Тасоев соҳиби имтиёзи вазари шуд. Ай-ай-ай. Ҳоло фурсат аст, шояд як талоши дигар ё таваҷҷӯҳи алоҳидае ки худи Суннатулло Мусоев ба идомаи сабқат кунад. Ҳоло вақт ҳаст барои ислоҳ кардани ин хатогӣ. Зиёдтар меҳнат кардан дар кор, акнун ҷое нест ки дигар истодагарӣ кунед. Ой ой ой, вазари, вазари, авасети ду вазари. Акнун имтиёз ҳам малакай аз ишораи довар рипон баҳогузорӣ шуд. Дигар зарурати идомаи сабқат боқӣ намонд ва Тасоев ба марҳилаи финалӣ рафт ва Суннатулло Мусоев бошад бо Гасанов аз мунтахаби Баҳрайн. Ин ҳам қавқозтабор аст, паҳлавонони собиқ. Бале, Гасанов қавқозтабори мунтахаби Баҳрайн дар сабқати тасаллобахш варзишгари Булғористонро мағлуб кард, Грамматиковро, ки ӯ ҳам аввалан шикаст хӯрд дар сабқати чори рақиби Хоҷазода Беҳрӯз. Грамматиков дар вохӯрии тасаллобахш ҳам аз Гасанов шикаст хӯрд ва Гасанов бо нуқра, бо медали нуқра ба ватан бармегардад. Аз ин сабқатгоҳ ӯ нишони нуқра гирифт. Суннатулло Мусоев паҳлавони дигари мо дар ин майдони рақобат мешавад. Ҳамин ҳоло ин сабқат барои нишони биринҷӣ аст. Гаджи Давуд Гасанов аз Баҳрайн, намояндаи кишвари Баҳрайн, намоянда қадам мезанад сӯи гилеми сабқатгоҳ. Суннатулло Мусоев ҳамакнун шитобон ба майдон ҳозир шуд ва албатта умеди мо аз ин паҳлавон танҳо нишон асту бас. Суннатулло Мусоев аз нимфинал муоҷиа ба бохт шуд ва барои нишони биринҷӣ акнун нерӯсанҷӣ мекунад. Нугзари Таталашвилиро дар марҳилаи якчорфинал шикаст дод ва роҳаш ҳам хуб буд. Паҳлавони маҷористониро баъдан намояндаи Амороти Муттаҳидаи Араб Гаҷимурад Умаровро шикаст дод. Ҳоло акнун имкон дорад медали биринҷӣ бигирад. Кор дар замин, вазъияти техникӣ ва дар партер корро нишон дод варзишгари мо. 21 сол дорад Мусоев ва кораш дар грандсламҳо оғоз ёфт аз Тошканд соли қабл. Баъдан дар грандслами Душанбе ширкат варзид. Имсол бошад акнун дар сеюмин тоскулоҳи бузурги ҷудо майдондорӣ дорад. Аввалин натиҷаи ӯ хоҳад буд дар сурати зафар дар ин набард ва аввалин медали ӯ хоҳад буд. Ҳоло барои ин нишон тамоми қувваи худро равона месозад ва тамоми корро ба анҷом медиҳад то ин ки зафар ёбад. Яъне бо матонату иродаи қавӣ ва танҳо барои зафар андари майдони рақобат гаштааст. Рақиб ҳоло широ гирифт бо сабаби камфаъолӣ. Бар маҳал мавқеъ гирифт Сунатулло Мусоев барои аксул амал нишон додан. Гаҷи Давуд Гасанов ҳам аз сабқатгоҳҳои Гранд-Слам медал надорад. Чандин маротиба иштирок кард ва то ба ин марҳила ба мисли Сунатулло Мусоев аввалин бор аст, ки роҳ ёфтааст. Оҳо, Сунатулло Мусоев инҷо тайминг нишон медиҳад. Яъне дар ҳолате ки ба маврид ва саривақтӣ бояд корбарӣ кард, ӯ муваффақ мешавад. Зидди ҳамлаи хуб буд ва рақиб ҳам дарҳол тобиш хӯрд, вагарна имтиёзи Юко ҳам дур набуд. Сунатулло оғози кор мекунад ё на? Акнун ин навбат ӯ қавӣ омад ва боз ҳам қавӣ худро нишон дод дар ҳолати дифоъ. Ҳамвора дастро ҳам метавонист ба усул бигирад ва бубинед, хеле хавфнок буд он ҳамлаи рақиб, на танҳо аз лиҳози партоф, балки баъдан барои усули техникӣ ҳам наздикӣ дошт. Гасанов ин дафъа аз ӯ чӣ матакор гирифт? Сунатулло Мусоев ҳоло муҷозот мешавад, нисбатан камфаъол вонамуд шуд дар лаҳзаҳои охир ва ҳоло акнун боз ҳам интизор мешавад, ки рақибро дар зидди ҳамла пешвоз бигирад. Ҳарду дутои баргаи зард ё ин ки ҳамун шӣ дорад. Гаҷи Давуд Гасанов боз ҳам ҳамла нишон дод. Акнун навбат ба Сунатулло. Аввалин шуда наздик шуд ба рақиб. Мавқеият ҳамон аз даст нарафтааст. Партоф бо воситаи худ. Хуб, боло ҳамагӣ ба Сунатулло ишора доранд, ин ки як ҳамлаи дигарро ба кор мебарад. Ҳамагӣ ҳоло интизор ҳастем, интизори бурди Суннатулло Мусоев. Боз ҳам фаъолӣ мекунад. Аввалин шуда пеш омад ва ин дафъа чӣ ҳолат иттифоқ уфтод? Бале, инҷо вазари аз мо буд. Довар ҳам дар ҳолатро тағйир дод. Хуб, инҷо бурди Мусоев ба қайд гирифта мешавад ва нишони биринҷиро дар ҷай зад. Аввалин дастоварди ӯ аз Гранд-слам ва нишони аввали ӯ аз тоҷкулои бузург. Ашки шодӣ фаро мегирад ва истиқбол мегирад аз боби. Хеле меҳнату заҳмат кашид дар ин набард ҳам ва аз ба ҳамоии аввал худро қавӣ нишон дод. Билохира муваффақият насиб шуд. Акнун нишони дуюм ҳам аз ин мусобиқа ба даст меояд дар рӯзи дуюми нурсанҷиҳо ва бачаҳои мо як нуқра ва як биринҷ. Муборак мегӯем ин дастовардҳоро ва мутмаин ҳастем, ки фардо ҳам боз ҳам аз нишонҳо ва аз муваффақиятҳои паҳлавононамон хоҳем гуфт.